салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали Арзанда. имрӯз ҳамроҳ як намуд торт тайёр мекунем, аниқтараш торти тирамису тайёр мекунем. хела буд ки ман ин намуд тортро мехостам тайёр кардан. ҳамин рӯз ҳам хел вақт шуду ва имрӯз ҳамин тортро тайёр мекунем. торти тирамисуро ҳам бо бисквит тайёр мекунад, ҳам бо ана ҳамин намуд шириниҳо, яъне шириниҳои саваярди мегӯянд, дамски пальчики мегӯянд, тайёр мекунем. лекин имрӯз мо танҳо бо бисквит тайёр мекунем, яъне хамири бисквит. хуб, сар мекунем. дар аввал 4 дона тухмро зарди ва сафедиашро ҷудо мекунем. ба сафедиҳои тухм 4 қошуқи дигар шакарро меандозем ва бо миксер хуб лат мезанем. сафедиҳои тухмро ана ҳамин хел лат задем ва акнун зардиҳоро низ меандозем ва боз ҳатман бо миксер хуб лат мезанем. ана ҳамин хел шуд хамири мо ва акнун боз як қошуқи дигар сметанаро низ меандозем. ман сметанаро барои он хотир меандозам ки то ки бисквити мо мулоим шавад. ва акнун ба маҳсулоти тайёршудаи мо ним қошуқча содаро меандозем. бисёриҳо мепурсанд ки барои чӣ шумо ҳам сода меандозем, ҳам разрихлитир меандозем. аз сабабе ки ман дар инҷо як қошуқ сметана андохтам, барои ҳамин хотир ман сода меандозам ки то ки ҳамин туруши сметанаро бо забони русӣ гӯем гасит мекунад. чӣ хеле ки сода ва уксусро гасит мекунад, ҳамин хел. дар дохили разрихлитир бошад ҳатман сода ҳаст, содаи яъне бо уксус гасит кардагӣ ҳаст. барои ҳамин мо алоҳида барои сметана сода меандозем. ва дар инҷо боз 4 қошуқи дига ордро низ бо разрихлитил омехта мекунем. ана ҳамин хел хамирро тайёр кардем. акнун ба деги мультиварка ё ки ба листи тафтон хамирро меандозем. тамошобинони гиромӣ, ман аллакай бисквитро буридам. аввал хунук мекунонем ва баъд мебурем. акнун мегузарем ба тайёр кардани кремаш. барои кремаш ба мо лозим аст сливкиҳои 33% ҳатман, маскарпоне ва сахарни пудра. дар инҷо 500 мл сливки мебошад. барои ин торт камтар гирен хубтар аст. 200-300 мл сливки бас аст. 500 мл ин бисёри бад крем мешавад. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел кремро тайёр кардем ва акнун мегузарем ба тайёр кардани кофе. ба ягон коса 4 қошуқ кофе меандозем. ман ана ҳамин хел кофе дорам. ва акнун оби гармро меандозем. омехта мехтем. ҳама чиро тайёр кардем ва акнун мегузарем ба чиндани торт. акнун ба бисквит кофее ки тайёр кардем мепошем. тамошобинони гиромӣ, ана ҳамин хел тортро
чиндем ва акнун ором медиҳем ба болояш какао мепошем. ҳамин хел какаоро пошидем. акнун ба яхдон мемонем каме дам гирад торт. тамошобинони гиромӣ, торти мо низ тайёр шуд. шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. то дидори оянда дар паноҳи худо бошед.